Тураев Қадырдин назди мо биён. Назди мо биён. Биёин бачо, иҷа биёин ҳаматон. Амиҷа намиҷа давай кун. Биёин соби Хадорае ки эъдом кардем илтимос биёин. Амиҷа давайшон кун. Хоб. Кудако майли дикас эшо Нематло Икромов. Хамҷи. Довари худа. Нематло хай то вай кардан ото. Ду бачаки дигарам довари ки ам берун бис довари шум ки чигар надо. Мешава. Оли миям. Ду каса сар те бачакора. Ду бачака сар те браван. Дӯстони моҳтарам, пеш аз он ки намояндаҳои ҳукумат ноҳияи Файзобод ҳозир шаванд, мо бачаҳакҳои майдаака иҷозат метем гӯштин бигиранд. Пас он тақдими ҷоизаҳо ба собиқадорон мешавад. Бо иҷо баъзе корҳои дига ҳаст. Барои ҳама аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки хуб